яке аз ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик дар Русия мегӯяд ӯ яке аз ҳамроҳонашро барои пӯшидани либосе ки дар он акси Иззат Амон ҳомии дигари шинохтаи ҳуқуқ буд дастгир карданд. Шуҳрат Қудратов вакили шинохтаи тоҷик гуфт ки кормандони полис онҳоро пас аз адои намоз дар беруни масҷиди Хиёбони Мир дар шаҳри Маскав дастгир карда ба шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Мишанский бурданд. Шуҳрат Қудратов афзуд ки полис баъди адои намоз гурӯҳе аз муҳоҷирони тоҷикро ки дар тан пироҳан бо акси Иззат Амон доштанд таъқиб кард ва фақат ӯ ҳамроҳаш як зодаи дигари Тоҷикистон Раҳматулло Ҷалоловро дастгир намуд. Ӯ афзуд, вақте ки мо аз масҷид берун шудем, кормандони полис ба назди мо омаданд ва ба акси пироҳани мо ишора карда гуфтанд ки ӯро мешиносед. Мо гуфтем ки як ҳомии ҳуқуқ буд ва аз ҳуқуқи муҳоҷирон ҳимоят мекард. Онҳо гуфтанд ки ӯро барои кадом амалаш ба Тоҷикистон истирдод карданд. Дар вақти суолу ҷавоб аксари онҳое ки пироҳан бо акси Иззат Амонро доштанд фирор намуданд. Шуҳрат Қудратов бо ирсоли аксе ки дар он пироҳан бо акси Иззат Амонро дошт гуфт ҳоло ҳамроҳ бо Раҳматулло Ҷалолов дар идораи полис қарор дорад. Ба қавли Қудратов, полис шиносномаҳои онҳоро гирифта талаб кардааст ки баёнот нависанд. Иззат Амон ҳомии ҳуқуқи шинохта ва раиси маркази тоҷикон феълан дар боздоштгоҳи муваққатии Вазорати адлияи Тоҷикистон нигаҳдорӣ мешавад. Ӯ рӯзи 25 марти имсол дар Маскав нопадид ва баъд аз 2 рӯз дар Тоҷикистон пайдо шуд. Мақомот гуфтанд ӯро бар асоси шикояти чанд нафар дастгир карданд. Парванда ба зидди Иззат Амон бар асоси қаллобӣ ба миқдори махсусан калон таҳқиқ мешавад. Ин модда ҷарима ва ё то 12 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Тарафдоронаш бовар доранд ки боздошти Иззат Амон ва иттиҳом ба зидди ӯ дар асл дорои ангезаҳои сиёсист. Мақомот мегӯянд, қазияи Иззат Амон сиёсӣ нест, балки ба шикояти чанд нафар аз сокинон рабт мегирад.